Салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз, ба кулли муҳоҷиро, мусофирои ғариб саломи худро ба шумо мерасонам. Хоб, имрӯз чӣ гуфтаниҳое дорам? Имрӯз гуфтаниҳое дорам, ки ба шумо ваъда карда будем, дар ҳаёти зиндагии ма чизе ки мегузарад, ма ба шумо навор карда мепартом. Хоб, навори навтарини ман ин аст, ки дирӯз ба ман як занг зад Ҳоҷи Алишер. Гуфт: «Бобо, мо дар Ваҳдат як мағоза кушодагем, Ёвар, Ёвар биё». Ман фикр кардам, ман гуфтам: «Ёвар дар худе ки Душанбе, охи раи поезд Армянский дом аюси мебиёй». Э, гуфт: «Ваҳдата кушодагем, я биё, дуо бите». Рафтем, ки наёфтем, наёфтем ака Алишер шуморо. Баъд аз онҷо яке корхонаи воҳиди моҳии Тоҷикистон, КВД моҳии Тоҷикистон, акай Наимов Миралӣ занг зад, ки як нишасти моҳипарваро ба инҷо биё. Ҳай, гуфтам, мерам. Гуфт: «Соати 2-да биё». Хоб, баъди ин яке занг зад, отдел милиция, отдел милисияи Ваҳдат занг зад. Гуфт: «Пирназаров Муҳаммад?» Ман гуфтам: «Бале». Гуфт, ки шумо як отдел милиция биёед. Гуфтам: «Хайр, хоб шуда, бача». Гуфт: «Соати 2 биё». Ман гуфтам: «Акаҷон, ман соати 2, гуфтам, дар ваям, дар корхонаи воҳиди моҳии Тоҷикистон, гуфтам, милиса уҷа мерам». Гуфт: «Хай, пеш ай 2 биё». Хай, ман рафтам, уҷа нишаста кардам, баъд файродум кардам. Хай, дур омадам, пурсупос кардам. Якта акай Шамс хеле пурсупос кард, хеле вай кард. Аҳсан ба ин бародар, коргари ҳифзи ҳуқуқай. Чунон ҳам мепурсад, чунон ҳам мепурсад, тамоми тараф мепурсад, тамоми тараф мепурсад. Хулоса барорӣ мекунад. Ай, ба хайрхуш кардем, биромадем, ки як бародара дидам ба номи Озар. Э, аҳсан ба и акай Озар. Ин ҷавонаю неки ҳам ҷавони бо тамкинае, ки мо аи ифтихор мекунем. Вақте ки ҳами отдели Ваҳдат мерем, ҳами акай Озар ҳам хеле истода, ҳами стойкаш худаш як, ҳами стойкаш худаш як сиёсата. Биромадам, салом алейк кардам, гуфтам: «Чӣ хел?» Гуфт: «Бобо, сози, теҷ?» Гуфтам: «Соз, теҷ». Та инҷи хуби? Гуфтам: «Те». Та қатиба хушгӯӣ кардем. Аҳсан, акай Озар, ба ту. Э, ба худо, ҳами стойкат, ҳами дар пеши отдел ҳами стойкат бас айда, ҳами стойка истодагӣ. Худо нигаҳбон боша, шери Алло. Ояндаи хуб дораи ҳами акай Озор, ояндаи хуб дора. Оли зинда бошем, баъд мефаҳмем. Бародарони қандум, баъд айҷа пурсупосу вай шид, баъд рафтам КВД моҳии Тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлати моҳии Тоҷикистон рафтем. Хеле ҷо ҷамъ шидагиан, хеле намояндаҳо, хеле суҳбат кардем уҷода, хеле вай кардем. Баъд ма одами деҳқон, мусафеди як помбалави гул, ҳеҷ хабар надорум. Ами вай шидаистам, адими кору бор, адими кирмак пирмак, ами деҳқонӣ вай. Баъд гуфтанд, ки медонем, ки ин рӯз рӯзи забонай, ин рӯз рӯзи мавлуди ҷаноби олия медонем. Е, ман гуфтам: «Чӣ хеле шид? Охи ҳеҷ гап назадем дар ин бораҳо, вай накардем». Як хотираҳое ҳаста ба ман, ки вақте ки мо майда будем, кӯдак будем, мактаби Докучаевда мехондем, устодо медонанд, нигаҳ, ки ҳеҷ кас боварӣ надошт, ки забони давлатӣ тоҷикӣ мешавад. Мо ҳайрон мемондем. Дар мактаби Докучаев як рӯзе буд, намедонам, рӯзи ҷумъа буд, амурам боз сохта буданд, чӣ хел сохта буданд, ки рӯзи забони русӣ буд. Ҳама русӣ гап мезаданд. Ҳамин муаллим меомад, «Салом, муаллим» мегуфтӣ, меомадан, «Здрасти» мегуфтӣ. Бояд ҳамрӯз ҳама забони русӣ қади гап мезаданд. Ха, и хуб буд, хуб буд, ки аз сиёсати вай буда, охи, ки бояд забони русӣ, забонро донистан. Охи, забон дони, олам дони, меган, чӣ меган, охи, одамои чи. Ма як савод надорам, охи. Барои ин ана забондонӣ хуб аст. Имрӯз мо фахр мекунем, ифтихор мекунем, забони давлати мо забони тоҷикӣ хеста гап мезанем. Забони русиро намедонам, ман мерам дар ҳамун ки ҷой, ама ассамблея ООН, мисол, дар ҷоя мешем, забони тоҷикӣ қади гап мезанам, уҷо переводш мекунам. Барои забони давлатӣ дорем, мо фахр мекунем. Хоб, дигар масъала чи аст, ки масъалаи ҷашни мавлуди ҷаноби олии муҳтарам, пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Имрӯз ид буд, дина ид буда. Албаттара, мо ирӯз, ирӯз вақт наёфтум, дина гап вақт наёфтум. Мо табрик мекунем ба фарзанди фарзонаи миллат ҷашни мавлуда. Оли гуфтаниҳо дорам. Хоб, дина хай успел накардем, баки гапҳои одами нохонда, журналист нестем, охи ма порядка кунам. Бо и гап ба хиёлам омад, саҳари ай мачид хестам, баъд намоза хондам, гуфтам, бирам я табрик кунам хай бародара, ҷаноби олира. Ман бародараш мегӯм, ҷаноби оли, барои ки вай сини 70-ай, ма 62 солаям. Бародараш мегӯм, оли бо шуморо факту ҳуҷҷату рақаму далел қатима доказать мекунам. Вақте ки ай мачид биромадам, як фикрҳо ба хиёлам зад. Ай ҳамин мачиде биромадам. Ин мачид асосан падарои мо, бобиёи мо нақл мекунанд, ки сол баъди ҷанг, бале, баъди соли ҷанги бузурги ватанӣ, солҳои 1947, инҷода ду оила мебиёяд. Яке аз Норак, худо раҳматӣ, акай Ҷобир, худо раҳматш куна, яке аз фронтовик о бугем, яке аз сол дар ҷангҳо иштирок кардагӣ омадагӣ буд. Вай бобои марам, худо раҳматӣ, Пирназар, вая мебиёянд, дар ҳамин қишлоқ ҷой мегирад. Агар аввал намедонам кадом халқиятҳо буда, кадом чи, бахай ҷо мегирад. Ай соли 47 мо ҳамиҷа авлоди мо зиндагӣ доранд. Иш ай Норак мебиёянд, иш ай Қаротиғӣ мебиёянд. Ино ду кас ҳами меоянд, ҳами ҷоро обод мекунанд. Аввал мардуми Қаротеғин я файлаш ҳами, я феъли фиёрш ҳаме, ки аввал омад, мачид месоза, мачид месоза, баъд меҳмонхона месоза, баъд хона мекунад. Халқи Қаротиғӣ, халқи Кӯҳистон ҳами хела. Ҳамин мачиди мо аслан, факту ҳуҷҷату далелу муҳру печать қати гап мезанам, ай соли баъди 47-ум сохта шудагия, не ки документ надора. Муҳтарам давлати Сулаймон, шумо маро намешиносед, ман шуморо нағз мешиносам. Вақте ки давраи Союза мо бор мебурдем Данғара, дуагараи Данғара, оли ролико мекунам, мебурдем, раҳмати акай Сайҷалолам амакӣ мегуфт, ки хонаи акай Пирхон мерем, обед мекунем, зиёрат мекунем. Вақте ки мерафтем, падари ту меҳмондорӣ мекард, мегуфт, заправщик буд, о бобид медона, заправщик буд акай Пирхон. Мерафтем уҷода, обед мекардем, хушгӯӣ мекардем, хеле чақчақ мекардем. Ман усол хеле шофёри ёш будум. Мебурдем бо ай заправка колхоз, бо мегуфт, солярка дорем, солярка му заправка мекард. Дар Данғара як заправка буд, бо чирам надоштем, як шланг буд, ай унҷа ключи чӣ мекардам, хеле колонка рам набуд Данғарада. Ҳозир нигаҳ, чӣ хел пешравӣ шудагия. Ӯ рӯзоро мо дидагем. Бо уҷода бо ҳамун чапотиву килчаву мағзи чарх мепечон, мегуфт, ки бигирен дар мошинту, бирен, ки Данғара мерен, вай мерем, Ваҳдат мерем, Орҷунгизобод мегуфтанд, Орҷунгизобод мерем, перевала, перевал да намонем. Чанд бор мо перевалода мондагиам, чанд бор перевалода мондагиам, оли ролик мекунам. Падари шуморо ман мешиносам. Аз соли 47-ум мачити моро як документ ки ё ки ҳами ҳоҷи Худоназар мерава, қати ҳоҷи Маҳмадӣ мерава, фақат барои ҳаҷ гап мезана, ӯ барои мачид гап мезана. Як документ кунем бити. Аз соли 47-ум ман инам хел ман гап мезанам, факт, ҳуҷҷату далел қати. Хай, на документ накардем, чӣ кунем? Ин мачиди муқаддаса бо ман як чизи дига хотирасон мекунам, ки вақте ки сессияи 16-ум мегузашт дар Хуҷанд, ма худум, анами бобо қати ҳами аҳли ҳами мачид дар мачид намоз хондему гуфтанд, ки ҷаноби олии муҳтарам президенти мо, раиси шӯро шуд, ман ҳами Эмомалӣ Раҳмон, бародари ман, бародар мегум, вая факту ҳуҷҷату далел қати вай шид, раиси шӯро шид, ҳама биромаданд. Худо шоҳида, ҳамин ман пом балави гура, подписчик о мегӯям, пом балави гура, худо шоҳида, ман ин рӯзо пага назди худовандам ҳамин гапам қади ҷавоб мегӯям, забонам қади ҷавоб мегӯям. Вақте ки мо ай мачид биромадем, гуфтанд, ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси шӯро шид, ҳама ба ё овоз гуфтем, ҳама ба ё овоз гуфтем. Мардуми паси қала гуфт, ки агар ҳамин мард ҳамин ҷанга хомӯш куна, ҳамин сулҳу салоҳ шава, то ахири умрша ҳамин президент мода. Забону қати ҷавоб назди худованда. Ҳамин мо ҳамамон гуфтем, ки ҳамин ҷангу ҷанҷолу кашокашиву дузиву одамкушиву мурдабиёриву ҳамин чи халос шава ку, ҳамин пай қадами ҳамин ҷаноби олиқатӣ мо ҳамира то вақте ки аст президенти мо. Ман мегум мира ба шумо, мефаҳмед шумо ё намефаҳмед? Хоб, худо ҷаноби олиро мушаддурост куна. Мо ай фахр мекунем, ифтихор дорем. Ман журналист нестем, ки хел по порядка гап занам. Ман як деҳқон, синфи ҳашт хондагӣ вай кардагӣ. Хай, ин фарзанди фарзонаи миллат. Як чизи дигаре мегӯям, ки ман шофёр ҳастам. Вақте ки шофёра ҳай мекунам, мерам. Дар суратҳо сурати модарро мебинем, сурати модарро мебинем, як ҳусну ҷамоли тоҷикона қатӣ ҳами хел пӯшидаги, ҳами хел намол партофтаги, гарди дока партофтаги, дуо додаистай. Қасам ба Аллоҳ, қасам ба имоном, и гапа ма назди Худованда ҷавоб мегӯм. Вақте ки ма ҳаме ки мерам, очаи калоним ба хиёлу мезана, очаи калоним ба хиёлу мезана. Ҳами авлоди мо ҳам пирназарфо медонад, ки ҳами очаи калоним кампири мошонбӣ ранги ҳами очаи президент буд. Дар назди Худо ҷавоб мегӯм. Шумо э мара чоплус нагӯед, ягон чи нагӯед, ки бисёр гапҳои шираву шарбатдор ба шумо гап мезанам. И гапаку фардо рӯзи қиёмат, вақте ки ту нияти бад мекунӣ ба ман, ман назди Худованда мегӯм. Дар дили ман вақте ки сурата мебинам, чӣ мегзарад ку, чӣ мегзарад, Худованд вай шоҳида. Очаи калонӣ ман мегӯм, фаҳмидӣ? Шабеҳи очаи калонӣ то ҳатар чалаи ниқрагӣ дуо додаиста. Шумо ҳар чизе мегем, бигем, боботона факту ҳуҷҷату рақаму далел қадига мезанам. Бароям бародар мегӯм, ҷаноби олира, вай ма калонай, сини муборак ба 70 расид, Худо дароз кунад. Хоб, бародарони қандам, чӣ гуфтанӣ ҳастам? Соли 2008 амри тақдир буда, Худованд кашида будай дар тақдирмон, вохӯрӣ моҳипарроро шид. Ман аслан хабар надоштум. Хай, ман рафтим, як аквариума кардам, аквариума кардам, қолинои сурх партофтагӣ дар Академияи наук, қолинои сурх партофтагӣ. Даже раиси парламент Муҳаммад Тоир, Муҳаммад Зокир Тоирзода ҳамуҷада буд. Ҳозир ман расмошо нишон метавам. Яке ҷаноби олӣ ҳами дид, аквариума дид, ай болои ҳаму дарошкаи сирх партофтагӣ буромад, болои ҳаму хоко қад иси буромад, буромад, пеши аквариуми ман омад, пеши аквариуми ман омад, пеши аквариуми ман омад. Мана и кали беруш маном, мана ин ҷаноби олия, мана ин Маҳаммад Тоир Зокирзода, мана ҳамиҷа омад. Ҳамиҷа мо қатъи ҷаноби олӣ суҳбат кардем, суҳбат кардем қатъи ҷаноби олӣ, рӯ ба рӯ суҳбат кардем. Яду супориш дод, гуфт, моҳиҳо ҳастанд. Хай, ҳаста, и як темаи калона, вале ма гап мезанам. Вақт суҳбат кардем, ай ҳамуҷа ба ман хоҷагӣ моҳипарварӣ дода. Меҳнат кини, Худованд метиҳад. Ман ҷаноби олӣ қатӣ вохӯрда ки суҳбат кардагиам, боби то суҳбат кардагия ҷаноби олӣ қатӣ, ранги фарзанди падару ранги акай калони вори ма суҳбат кардагиам қатиш. Шумо ҳол як суҳбати ҷаноби олида бишинед, ба мефаҳме, ки ҷаноби олӣ кияй. Мегӯянд, ки тоҷико ба Худодод баҳс накӣ, вай Худо додагиай. Шумо мефаҳмед? Ба Худодод баҳс накӣ, гап мезане, вай гап мезане, таригу тари гап мезане. Хоб, бародарони қандум, Худо ҷаноби олиро муша дурост кунад, Худо нигаҳбонаш бошад. Ба Рустамҷони додарам чӣ гуфтани ҳастам? Рустамҷон, миёна сахт бубанд, миёна сахт бубанд. Давраи Союза мо мерафтем Данғара, два гараи Данғара бор мебурдем ку, эстафета доштем, эстафета байрақ буд, мебурдем, мебурдем, мебурдем. Вақте ки мо вай мешидем, ғолиб мешидем ку, ғолиб мешидем, эстафетара бо ба дигарон кас метем. Эстафетара, Рустамҷон, эстафета ба шумо зеб дорад. Акара кам кам отдых кунам. Ман намедонам, и отдых мекуна, як ҷо рӯз наметия дар мега, гиҷоши президент, гиҷоши президент бояд отдых ҳам кунад. Бечора намемона отдых кунӣ, бояд отдых кунад, дам бигирад. Ҷавоно, мана Рустамҷон, бояд эстафета шумо да зебанда аст. Мо пирони кор ҳама вақт дар ҳаққи шумо дуо мекунем, ҳама вақт дар ҳаққи Тоҷикистони азиз дуо мекунем. Касе ки ба Тоҷикистони азизи мо санг мезанад, касе ки Тоҷикистони азизи моро ноором мекунад, ҳушёр шен, мо пирони рӯзгордида намегузорем. Тоҷикистони мо сарсабзай, хуррамай. Ҷангу ҷанг биё, ҷангу гап назанам, бо сарам вайрон мешавад. Худоё, Худовандо, умракҳои ҳамамуна, Худоё, Худо, Худои меҳрубон, умри ҷаноби олира, умри президенти мора, умри фарзанди фарзонаи миллата боз ҳам дароз кунаву болои сари мо доимо пешбарикунанда бошаву пешвои миллат бошаву. Худои Худованд, Рустамҷон, Рустамҷон, ба шумо мо муроҷиат мекунем, ки Худои Худовандо. Эстафетара гирифтан дар кор. Эстафетара мо давраи Союза кор кардагем. Бобомон, акам, акай калонимон дуо бутия. Фақат дар бораи пешрафти Тоҷикистони азиз, дар бораи сабзабзу хуррам гардонаи Тоҷикистон, дар бораи тараққиёти Тоҷикистони азиз камари ҳиммати ҳамамон бибандему ба пеш, Тоҷикистони азиз, ба пеш! Бахшиш, Тоҷикистони азиз, ба пеш! Боз ҳам пеш! Худо нигаҳбонтон боша, бародарони қанди ман, ҷавонони муҳтарам, навасаҳои қанди бобош. Хайм қадорисум.